мақомоти бозрасии давлатии автомобилӣ брат хизмат 27 сола бошӣ мебаранд ё бояд 27 буд кунӣ ба халос мешавӣ. хизмати алтернативӣ дар тӯли як моҳ соҳиби вайни билет мешавад. доруҳои табобатӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, доруҳои табиӣ барои фарбеҳ ва хароб кардан, доруҳо барои дарди миён ва нест кардани варамиҳо, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин ҳиҷома кардан. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳаматон як ахбороти нава мерасонам ва дар идомаи барнома комментарияҳоро мехонам. تا آخرش تماشا کنین ویدیو و یک دونه لایک موندن فراموش نکنین. دستگیری شما همین قدر برای ما کفایه. یک چیز دیگر هم قید کردم میگذارم. الکی سیوم روزایی که ما آگاه کردم و خاطررسان کردم فراموش نکنین که روز 10 آگوست با وقت تاجیکستان ساعت 21:00 در کانال юристиҷей финали конкурс мебошад. ҳозираш дам билет ҳастай. касое ки мехоҳанд билет бихаранд ай конкурси ма, ина картаи Сбербанк. да ҳами карта сумтона метонен ки партоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад ва нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад. ба 500 рубл 3 дона билетон метиҳем. чектона метонен ки дар инами рақамҳо WhatsApp дароӣ кунен, номтонам роӣ кунен, ҷошда билетҳои шуморо роӣ мекунем. эълони 4 рӯзи роҳбандӣ дар вилояти Суғд аз кай ва дар кадом шаҳру ноҳияҳо. мақомоти бозрасии давлатии автомобилӣ ба нашри як эълон дар бораи муваққатан маҳдуд шудани ҳаракати воситаҳои нақлиёт таи 4 рӯзи оянда дар баъзе аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд хабар додааст. қайд кардан мумкин аст ки бинобар иттилооти шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ вилояти Суғд тибқи нақшаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сафари кории меҳмонони олимақом таи 4 рӯзи оянда ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар назар дошта шудааст. аз рӯзи 9 августи соли 2022 ҳаракат дар кӯчаҳои марказии шаҳри Бустон, шоҳроҳи Хуҷанд Ғафуров, кӯчаҳои Исмоили Сомонӣ, сирдарёи шаҳри Хуҷанд то давраи Ором, роҳи ҷамоати деҳоти Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, боғи миллӣ, кӯчаҳои шаҳри Гулистон муваққатан маҳдуд карда мешавад. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Табаров Иброҳим нависонда: брат хизмат 27 сола бошӣ мебаранд ё бояд 27 буд кунӣ ба халос мешавӣ. пешакӣ раҳмат. қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ қайд кардагие ки шаҳрванд аз синни 18 сола то 27 сола ба хизмат даъват карда шавад. яъне ки то 27 сола ки гуфтагӣ бошанд, значит 27 соларам ба хизмат даъват мешавад. агар 27 пир кардагӣ ки бошен, аз хизмат озод мебошен. Юлдошев нависонда: салом алейкум брат, бахшиш номи инстаграмта мегуфтӣ, як суҳбат мекардем ё ки номерои ватсапта нависон. суҳбатҳои муҳим дорум брат, илтимос. метавонӣ ки дар инами инстаграми ма бинависонӣ. чӣ суҳбате ки боша суҳбат мекунем, инами инстаграми шахсии хидмат. Намозов нависонда: салом алейкум ака, ма ба хондан дохил шида хонданро ба заочнӣ гирам. баъд хизмат равам, ай хизмат ҷавоб метаҳам барои экзамин. бале, касое ки заочнӣ мехонанд 2 сол хизмат мекунанд ва дар вақтое ки дарсошон сар мешава ё ки экзаминошон сар мешава, ҷавобшон метиҳанд. Шарипов нависонда: салом алейкум акаҷон, одаме ки зайкат мекунад ба хизмат мегиранд, илтимос ҷавоб тен акаҷон. не бародари азиз, ба хизмат даъват намекунанд. як гапа ба ҳаматон мегум ки чӣ беморие дорен ки ба шумо нагрузка додан мумкин нест ё ки қувваи ягон корӣ надорен, шумо барои ин беморитон бояд аз духтур ҳуҷҷати тасдиқкунанда дошта бошед ва дар ин ҳолат баъд аз хизмат озод мешавед. Митхун нависонда: агар як сол патент хати кор кунӣ границаи Тоҷикистон брай, баъди чанд қас омада метонӣ. агар як сол ки кор карда бошӣ, ти як соли истодагӣ, яъне ки мигратсиони картаити работай, метонӣ биёй баъди як рӯз бо абрат набрай. Адам нависонда: салом бародар, ман занг гирифтам, фарзанддор шидам, хидм дар Россия, шаҳодатномаша бирам баъд бигирам, дер мешавад, ҷарима дорад. бале бародари азиз, ҷарима дорад, лекин ин қадар ҷаримаи калон надоранд. максимум 100 сомон мумкин ҷарима кунанд. Умаров нависонда: бозӣ дар кадом канал тай? дар ҳамин мавзӯъ бисёри нафарҳо дар WhatsApp ҳам менависонанд ки бозӣ дар кадом канал мешавад. охир дар бораи ҳамин конкурс ма дар кадом канал реклама кардесам? дар канали юристиҷей албатта. ба ҳамин хотир илтимос мекунам ҳамин нозукиҳоро ақаллан хуб бифаҳмен, хуб қабул кунем. Саидчо нависонда: акаҷон, агар бихари вайни билета чанд қа бояд хизмат кунӣ? ҷавоб де.
хизмати алтернативӣ дар тӯли як моҳ соҳиби вайни билет мешавед. Як моҳ мерен, дар соҳи вайни мегзарен, баъдан вайни билета ба шумо метиҳанд. Муҳаммад нависонда: салому алайкум ака, сози хубӣ иншааллоҳ мумкин ай. Алоҳида хати худат суҳбат кунем. Кори муҳим дорум. Илтимос срочно ҷавоб дeh. Кори муҳим дошта бошӣ агар бародари азиз, ма чихеле ки дар боло қайд кардам, инстаграми шахсии хидмат номуша мондам, амуҷада бинависон суҳбат мекунем. Далери Талбак нависонда: акаи Сорбон, илтимос ҷавоб диҳед. Загранпаспорти ман дар об афтидааст. Пушташ ҷои штрихкод полни гум шудааст. Илтимос гӯед чӣ кор кунам? Агар ки ба воситаи ҳамутра иҷозат додагӣ набошанд, ягон бор попитка карда бошӣ барои омадан, ту метавонӣ ки ба Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия муроҷиат кунӣ ба воситаи ҳуҷҷати возвращения на родину биёи Тоҷикистон. Исфара Тиҷай нависонда: салому алайкум акаи Сорбон, барои виз ягон хушхабар ҳастае акаҷон? Пешакӣ раҳмат. Не бародари азиз, ягон хабари нав нестае дар ин мавзӯъ. Ҳусниддин нависонда: братан, ҳами 2000-ум аз сираҷира мемонанд, рассамошка кунем. Мошиное ки ай 2005 солшон поёнай аз таможнӣ гузаронидан мумкин нестае. И қонунгузории нав ҳамин хел муқаррар кардагие ки ҳар як мошине ки ворид мешавад, солаш бояд ки аз 2005 боло бошад. Амриддин нависонда: салому алайкум Сорбон бародар, духтурои дандон дар Екатеринбург тоҷико ҳастанд, бошанд адресошона биёве брат. Мутаассифона намедонам дар уҷа, вале дар Москва як бародармон ҳастае, ман амра кам-кам реклама мекунам. Дига шаҳрашда намедонам. Ҳар чизеро ки ман дар рекламаҳо мегӯм, ҳамон қадар информатсия дорам. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.